ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги Сарбадрон дар Душанбе қарор, ки дар тарафҳои Рӯдакӣ дар Мачитон гуфтаги аст, қишлоқи Гулистон. Кадомитон нафаҳмидед, аз худашон, яъне ки анни қадамага тарафҳои Рӯдакӣ мешавад, ки 6 сотиқ заминаи седар хонаи Веремика духтаги аст. дӯстони азиз, ки хона мега якта калидор, баня, кухни дар дарунаш аст, ҳоҷатхонаш мега отдельния. хона фақат ранг бош катор ҳам хикоро мондаги аст, монтажи хикорош аст. дӯстони азиз, дар инҷа бо дарахтони мевадиҳанда дорад, обсвет боз як ду камазига қомам дорад, сарошна мега сум дар кора, яъне мефурӯшанд мега соҳибшон бо нархи 6000 сомонӣ. обсвет ҳаста мега баъзеҳо жӯш каторшам кадаги аст. дӯстони азиз, хайбо худтон ани қадам мегиред, хона чиқел коробка аста бо нархи 6000 мега боз муомила мекунем, мега сарошна сум дар кора. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия аст. дар рақамҳошон WhatsApp, имо пайваст доранд. маъмулан кадом то мехоҳед хонаи арзонак, метавонед ки дигар маълумотро аз рақамҳошон гирен. хоб, агар шумо махали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин барои реклама кардан бошад, барои фурӯш, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp партоед, номерчи маълумотро мо реклама фурӯшда мемонем. квартираи фурӯшии навбатии Сарбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт, дар пеши аэропорти Кӯна гуфтаги аст соҳибшон. духонага квартира аст. дӯстони азиз, дар якум ошӯна қарор дорад. 40 квадрати метре, ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад ва веранд ва калидорам дорад. дӯстони азиз, ки мебел ва шифонер ҳамин хел чизо ҳаста. ҷои нағза мега доми 4 ошӯна дар якумаш қарор дорад. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ. боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем дар назди ҳамин квартира. бин аз пеш бинем бо арзон када мешавад. ба кадоми шумо ки маъқул бошад, марҳамат метавонед ки муроҷиат карда бештари маълумот чагиред. аз шумо хоҳиш ки лайкамонед ва навори видеои моро дар WhatsApp мотон падлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатии Сарбадрон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район гуфтаги аст, дар деҳаи Истиқлол 3. ҳамин хел маълумот аст, ки ҷои шакли нафаҳмидед, аз соҳибашон муроҷиат карда мегирен. обши мега 4 сотиқ замин аст, ки ду дар хона кардагӣ тайёр. обсвет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отдельна. гирди хона пол ниход маҳкам. дӯстони азиз, хай бо дигар маълумоти пурра аз худашон мегирем. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. муомила ва савдош мега дар назди ҳамин хона мешавад. бародари азиз, сарошна сум дар кора. хоб, агар шумо махали хонаҳои фурӯшӣ, замин ё квартира, мошин, мағоза, ягон чӣ барои фурӯхтан дошта бошед, дӯстони азиз, метавонед ки маълумотҳои пурраша, қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои имо ба саб роя кунед. мо фурӯшда реклама донем. аз шумо хоҳиш ки дастгирӣ фаромӯш накунед. чӣ ки лайк мемонед, дӯстони лайка мондан гиред, то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯшии навбатии Сарбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ гуфтаги аст. дӯстони азиз, ки пушти гайда қарор дорад. хеле маълумот аст. хоб, духонага квартирае, ки неки мега сехонагаш кадаги астем, дар якум ошӯна қарор дорад. 111 квадрати метре, ки бо қатиш мега заминча, ҷои ҳавличаам дорад, ки якум ошӯна. бардони азиз, 111 квадрати метре. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, яъне ки ремонти хона ремонти хуб аст. бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯшад. телевизор, ҳамаи ҷош ҳаста.
хоб доми 4 ошина мега дар якумаш қарор дорад. Қатиш ҳавлӣ ҳам дорад дӯстони азиз, яъне ки сехонагай дар якум ошина бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо ва муомила мекунем мега дар назди квартира ба кадоми шумо ҳамин вариантошон агар мувофиқ боша, агар харидори аниқ бошен марҳамат тамос гирем. бештар маълумотҳои хона ремонти замонавӣ кардагӣ тайёр аст. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ асаббардорон қарор дорад дар ноҳияи Фархорд дар ҷамоати Фазлдин Муҳиддинов гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот аст, яъне ки суроғаи пураш Фазлдин Муҳаммадиев, ҳамин хел маълумоти пураш ҳамин аст. рӯпарӯи паспортни стол гуфтагӣ аст, ҷои кулда мега барои я параша мега магазинаи аптека мекунем мега мешавад зур аст ки хонаи замина бардорам. обшим 4 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, баня, ҳамин хел чизо аст. обсвечам дорад, гирди хона полни худ маҳкам, яъне ки бо нархи 195 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кадоми харидори аниқа мега боз арзон ва муомила мекунем. ҷоиш ҷои нағза мегад, района мегад, сентра ҷои беҳтарин аст. дӯстоне ки аз ҳамин тарафҳои Фархор ҳам хеле хонаҳо суроғ карда, ина ба шумо вариантҳо метавонед ки дар рақамошо тамос гирифта бештар маълумотша аз худашон гиред. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед, дастгиритона монед. квартираи фурӯшии навбатии асаббардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт, яъне ки дар райони Сино пеши Ҷалҷан гуфтагӣ аст. соҳибшон дӯстони азиз ки ҳамин хел маълумот аст. духонага квартира аст, дар 4 ошина қарор дорад. 37 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо тамоми чизи чораш мега таъмири замонавӣ кардагӣ аст. квартирон ҳамаи шароитош муҳайё аст. кондитсионер, кухни, гарнитур, термикс ҳамааш қоида аст. бо ҳамаи тамоми чизи чораш мега маслиҳат карда мефурӯшем. бо нархи 280 000 сомонӣ аст ки дӯстон боз муомила ва савдо дорад. райони Сино пеши Ҷалҷан гуфтагӣ аст бардорон, яъне хай бо аниқ карда мегирем. хоб агар шумо халии хонаи фурӯшии замини холӣ ёки хонаи тайёр ёки мошин, мағоза, ягон фирма, ягон аппаратае дошта бошед барои реклама кардан, метавонед ки дар номери имо ватсап рой кунед. маълумот ва суратҳои оригиналаша мо дар видеои оянда фурӯшта реклама медиҳем. чӣ хеле дӯстони азизам гуфта бутона дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. навора дар ватсап имото подлиса кунед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатии асаббардорон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор гуфтагӣ аст, дар деҳаи Боғистон. ҳамин хел маълумот аст. обшим 10 сотиқ замин аст ки ду дар хонае, якта калидор ҳаст ки хона коробкаи асаббардорон веранда дорад. ду дар хона бо верандаш кати аст мега 10 сотиқ замин хона коробка аст, дигар сохтмонша хитон мекунем. бо нархи 150 000 сомонӣ мегад, боз арзон ва муомила мекунем. дар роҳи Душанбе Ҳисор мега ҷои беҳтарин аст. дӯстон аст ки лаби роҳи Душанбе Ҳисорда ҳамин хона қарор дорад. кадоми харидори аниқа мега бо арзонтар метиҳем мега сарошона сундар курай марҳама 150 000 сомон савдо ва муомилааш дар назди хона биен аввал ай пеш бинем мега бо савдо ҳам дорад. марҳамат занг занед, бештари маълумотша гирен, лайка фаромӯш накунед. дӯстони азиз, миннатҳои барои шумо. квартираи фурӯшии навбатии асаббардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон духонага квартираи бардорон дар дуюм ошина қарор дорад. 45 квадрати метр аст ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс дорад. дӯстон аст ки сирошта мега мефурӯшад бо ҳамаи чизи чораш кати, яъне қатишон метиҳантона сирошта ремонтшам ремонти беҳтарин, ҳамаи шароитош моҳи дуюм ошина 45 квадрати метр духонага квартира. хоб бо нархи 195 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад муомила мекунем. аз шумо илтимос ва хоҳиш дорам ки беҳуда занг назан одамони конкретна мехаридагӣ, одамони простой мега ки конкретна харидори аниқ бошад муомила дорад. марҳамат дигар маълумотша аз рақамошон гиред наздики корон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии асаббардорон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Меҳнатобод гуфтагӣ аст. соҳибшон яъне ки ноҳияи Ёвон деҳаи Навобод. ҳамин хел маълумоти пураш яъне ки Меҳнатобод гуфтагӣ аст. соҳибшон
خب دوستان آبشیم 11 سوتیق زمین است که 5 در خانه کردگی تیوره که یک تا کلیدور و ویران آب سوید آشخانه حاجتخانه حمام درختان میوه دهنده خانه ремонтش ремонти خوب است برای زنده کردن 100 فوت میشد که 11 سوتیق از زمین است دوستان سروشنا میفروشد در درون خانه آب هست با نرخ 200,000 سومانی فروخته میشد باز میگه سودا و معامله میکنیم گرد خانه پول خود محکم 10 روزه چسباندگی است جای سوزنده برای زندگی کردن کدام معلومات چه نفهمیده باشید مرامت در رقمشون زنگ تماس گیریم بیشتر معلومات از صاحبشون پرسین کвартира фурӯшии навбатӣ сабаҳадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони зарафшон гуфтагӣ аст соҳибшон якхонага квартира бардорон дар 11 ошина қарор дорад яъне ки лифт шанохта яъне ки лифт дора бадуни азиз 11 ошина ки 44 квадрати метр обсвет мега гузаронагӣ аст ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ремонтам кардагӣ аст мега як где-то 90% ремонт додааст азиз ва қариб мега дома месупоранд яъне ки доми нав буда дома месупоридан бо нархи арзон мефурӯшад мега 170,000 сомонӣ кадоме ки наличи кати мехера мега меоз боз муомила мекунем райони зарафшон чанд ошина домшанага яъне ки дар 11-умаш қарор дорад кадоми шумо агар ҳам харидор бошед ва квартира арзонтар марҳамат метавонед дар рақамашон занг занем бештар маълумот шагир аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед ва имконият дошта бошед видеонавори моро дар WhatsApp мо то позиция кунед раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз чӣ хона ки лозиме навсед албатта ҷудо карда мо ба шумо мемонем квартира фурӯшии навбатии сабаҳадрон инам қарор дорад дар шаҳри душанбе яъне ки дар пойтахти азизамон яъне ки дар шаҳри душанбе дар колхози россия қарор дорад духонага квартира бародарон дар 4 ошина қарор дорад 31 квадрати метр мега ҳисобшон ки духонагай обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз ремонти хона ремонти хубай ҷошам ҷои нағза мега ҳамаш қоидавӣ парда аббой яъне ки устол ҳамихе чизо ҳаста оби гарми хунук яъне ки 4 ошина бо нархи 285,000 сомонӣ фурӯхта мешавад боз мегад савдо ва муомилаам дорад бисёр бад не арзонам мекуне мегад ремонти хона робин худ яъне ки шаҳри душанбе яъне ки чӣ хеле ки маълумоти пурра шад дар аввал гуфтем хоб ба кадоми шумо ки ягон маълумотиш фаҳмона бошад марҳамат ки дар рақамошон занг занед дигар маълумотро гирен дар шаҳри душанбе колхози россия то охираш тамошо кунед лайка фаромӯш накунед раҳмат барои дастгириятон квартира фурӯшии навбатии сабаҳадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони гипразем гуфтагӣ аст дӯстони азиз ки пеши заправкаи фарроз яъне ки вайни гарадок аниқтар маълумотиш аст хоб духонага квартира аст бародарон дар 9 ошина қарор дорад яъне ки доми 9 ошина дар 9-умаш қарор дорад 59 квадрати метр мега соҳибшон ки обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом евра ремонт кардагӣ ҳаста мега ҳамаш қоидавӣ хона мега аделна ванна ҳамаш аделняй оби гарми хунук термис ҳастай ҷош ҷои нағза мега хайбо бештар маълумотша аз соҳибашон мегирем бо нархи 275,000 сомонӣ фурӯхта мешавад боз мегад муомила ва савдои хубша мекуне мега дар назди ҳамин квартира яъне ки гипразе ва яъне гарадок пеши заправкаи фарроз мега соҳибшон сроша мекад бо муомила дорад хоб дӯстон агар шумо хали квартираи фурӯшӣ хона замин чизе ки барои фурӯхтан дошед мошинам бошед ё ки ягон техника метавонед ки маълумоти пурраша қатъи сурatoш дар номери имо васаб роя кунед мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем ин ба 12 хонаи фурӯшӣ ки мо пешкаш мекардем мо баҳри шумо омода карда тайёр кардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои боздид